хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 2 ноябр дар Паём ТВ. кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил сиёсати тарифии роҳи оҳанро барои ҳамлу нақли бор дар соли 2023 қабул карданд. Дар конфронси тарифии маъмуриятҳои роҳи оҳан, иштирокчиёни созишномаи тарифӣ сиёсати тарифии роҳи оҳани кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил барои ҳамлу нақли бор дар ҳамлу нақли байналмилалӣ барои боркашонӣ дар соли 2023 қабул гардид. тавре дафтари матбуотии Кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил хабар медиҳад, тарифҳо мутобиқи принсипҳои асосии консепсияи мувофиқашуда ки моҳи октябри соли 1996 аз ҷониби шӯрои сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил тасдиқ шудааст, таҳия шудааст. вазифаҳои идоракунии сиёсати тарифӣ дар соли 2023 ба идораи роҳи оҳани Қазоқистон вогузор шудааст. дар вилояти Суғд қимати гази моеъ боло рафт. дар шаҳри Хуҷанд 1 литр сӯзишвориро нисбати нархи 2-3 рӯзи пеш 20 дирам гаронтар мефурӯшанд. дирӯз 1 ноябр дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Хуҷанд 1 литр гази моеъ бо қимати 6 сомониву 30 дирам то 6 сомониву 50 дирам ба фурӯш баромад. қобили зикр аст ки арзиши гази моеъ 2 рӯз пеш аз 6 сомонӣ то 6 сомониву 10 дирамро ташкил медод. нархи 1 литр бензини тамғаи АИ-92 9 сомониву 30 дирам ва тамғаи АИ-95 10 сомонӣ аст. 1 литр сӯзишвории дизелиро метавон бо қимати 12 сомониву 50 дирам харидорӣ кард. гуфта мешавад, аксари ширкатҳои яклухтфурӯшӣ ба далели кам будани арзиши зиёновар аз интиқоли гази моеъ ба ширкатҳои чакана даст кашиданд. тоҷикистон маводи сӯхтро асосан аз Русия ва Қазоқистон ворид мекунад. дар тоҷикистон асосан ширкатҳои Фарос, Газпром, Сейганҷ, Газойл, Суғднефт, роҳи оҳан бо ворид ва фурӯши яклухти чаканаи сӯзишворӣ машғул ҳастанд. кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай қасд доранд долонҳои нақлиётию транзити минтақавӣ ташкил кунанд. изҳороти дахлдор дар баёнияи муштараке дар ҷаласаи 21-уми шӯрои сарони ҳукуматҳои кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай қабул шудааст. иштирокчиёни вохӯрӣ аҳамияти таъсиси хатсайрҳои нав ва модернизатсияи хатсайрҳои мавҷудаи байналмилалиро ҳам барои нақлиёти автомобилӣ ва ҳам роҳи оҳан қайд карданд. илова бар ин, сарони ҳайатҳо оид ба технологияҳои рақамӣ, инноватсионӣ ва каммасраф, соддагардонии расмиёти фаромарзӣ ва татбиқи лоиҳаҳои муштараки инфрасохторӣ ба мувофиқа расиданд. гуфтанист, ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳои кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шакли видеоконфронс таҳти раёсати Чин баргузор шуд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 2 ноябр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 28 дирам нишон дода шудааст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомониву 45 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1015 сомониву 93 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1651.53 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London $94.50 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitch Oil New York $88.28 муомила шуд.